салому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи мо шумо бахайр бошад. як чиза ба шумо расонданиям ки бародарое ки дар Федератсияи Россия яъне ки дар карантин қарор доранд, мехоҳем ки ба ҳамво кӯмак кунем. Кадоме ки дар Тоҷикистон аст, яъне ки ба ҳамин рақам, кадоме ки дар Федератсияи Россия аст, ба ҳамин рақам чанде бошад кӯмаки худро кунем, то ин ки бародаро кор намекунанд, дар вазъияти нохуб қарор доранд, як саҳми худро бигзорем. беҳтарин савоб аст, ҳама мо метавонем як кӯмаки худро бигзорем. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. салому алайкум бародаро. касе ки намедона муҳоҷирои мо дар карантин дар Россия ҳозир ризқ кардаган, ҳамон ниёз ба кӯмаки мо доранд. касе дар Тоҷикистон ай нами рақамҳои Бабилон да метавонен 1 симай, 5 симай, 100 симай чанд ки хитон метавонен гузаронен. касе ки дар ҳамун Россия хидшай картаи оятилуда зиндаҳу сарбаланд бошем. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. ассалому алайкум хонумон ва ҷанобон. чуноне медонен айни ҳол сағиракҳои хидмонскиҳо ғарибачаҳо дар ғарибӣ мақсад дар ҳолати ногуворанд, дар карантинанд. мо бояд сарҷамъ бошем, дастгирӣ кунем. ҳамин ҳисоб ба як хулосае омадем бо роҳбарии акаи Мансур як картаҳа кӯй кардагия биёд мардуми дохили кишвар чанд қай метавонем ҳадди ақал 1 симай, 50 дирҳамай, 2 симай партоем ҳамун картада то ки ӯ сағиракҳоро дастгирӣ кунад. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. салому алайкум ба ҳамаи шумо дӯстони азиз. дар якҷоягӣ мо албатта тасмим гирифтем ки шербачакҳое ки дар ғарибӣ ба кӯмаки мо шумо ниёз доранд, ба ин бародаро кӯмак кунем. чанд суме ки адилтон мебурорем дар ин ҷа номеро ҳастай банкоматҳои одамое ки дар дохили кишваранд, ҳамин рақамҳои Мегафон ва Вавилон десе дар банкомат партофтан мумкин аст. ва одамое ки берун аз кишвар ҳастанд, дар рақами карта партофтан метавонед. нафароне ки имрӯз хайр мекунанд, ҳар як амали неки мо бозгашти нек дорад, албатта ки бармегарда. касоне ки наметавонанд кӯмак карда, ақаллан як дуо кунед. саломат бошед. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. салому алайкум дӯсто, салому алайкум ҳамватанон, салому алайкум мардуми Тоҷикистон. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки кадоме ки имконият дора барои мардуми ғарибе ки дар Федератсияи Русия ҳастанд, дар карантин қарор доранд, ҳар кас ки метавонад каме ҳам боша кӯмаки худашона саҳм бигзаронанд. кадоме ки дар ҳудуди Тоҷикистон аст, метавонад ки дар номерои Бабилон гузаронад, кадоме ки берун аз Тоҷикистон аст, дар картаи Оятуллоҷон. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои Вавилон ва Мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи Тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. ба кулли ҳамватанон ва бародароне ки дар рӯи дунё ҳастанд, ба кулли шумо саломи худ ба мерасонам ва ҳар яке мо шумо медонем ки имрӯзҳо дар рӯи дунё чӣ гапу хабарҳо аст. бародарони муҳоҷири мо ки дар давлати рус ҳастанд, биё мо якҷоя шуда аз як гиребон сар барорему ба бародарони худ кӯмак кунем ва албатта дар ин карта метавонед шумо шербачаҳои хайрхоҳе ҳастанд хайр кунанд ва дар ин рақамҳое ки шумо мебинед, дар ин рақамҳо метавонед
шоти худро ва кӯмаки худро дареғ надоред. ҳамватанони азиз, касоне ки дар дохили тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои вавилон ва мегафон аз тариқи банкоматҳо суми хайрияи худро гузоранд ва касоне ки берун аз марзи тоҷикистон ҳастанд метавонанд ба рақамҳои корти Сбербанк суми худро гузоранд. аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. ғарибо респект, ғарибо ҳурмат. ҳамаи меҳнатҳои мо барои ғарибо. ин ҳарфҳо садо медод дар даҳани ҳофизо, барандаҳо, реперо, блогеро ва айни ҳол муҳоҷиро ки анаму мегуфтем ки ҳама меҳнатҳои мо барои шумо анаму муҳоҷирон айни ҳол дар мушкилиам ва ба кӯмаки ҳайляки мо шумо эҳтиёҷ дорам, ба кӯмаки молии мо шумо эҳтиёҷ дорам. ай ҳамаи шумо эҳтиромона шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон ки то имрӯз хайри муҳоҷироро медиден миллионҳо доллар ҷамъ мекардан ва имрӯз ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунем бародаро биёед анаму миллиона барои муҳоҷиро ҷамъ кунем. ҳамаи шуморо даъват мекунам ва ҳар нафаре ки баҳона мекунад ки мо хайр карда наметавонем ва мо роҳоша намедонем чӣ хел кунем, ягон хел кори қин нест. номере ки дар рӯи экран дидестен номерои вавилон мегафони тоҷикистон аст. чӣ хеле ки дар номерои худтон шод мепартоем бародари азиз, унаму хел метавонем ки дар ин номеро шод партоем. имрӯз ғарибо ба кӯмаки ҳайляки мо шумо эҳтиёҷ доранд. шояд имрӯз ба сар ягон нафари шумо ам биёяд. ба хотири ҳамин ай ӯ рӯз хата эмин нигоҳ дор, яъне садақа.